Ассалому алейкум бародарҷоно, салом ба ҳама подписчикои Автолайф. Шурух ҳастам бародарҷоно. Имрӯз беҳтарин мошинҳои гуфтагии шуморо дар комментария нависондед. Ман барои шуморо камера кардем. Тамошо кунед, дар навор як лайкира монед. Ҳар ҳафта мо дар ҳамин мошинбозор барои шумо видеои беҳтаринро сиёмка мекунем. ва дар магазини Автолайф чиқолҳои беҳтарин палатка барои болои мошинотон овардагим. Доставка барои подписчикора бепулай. ҳатман ба Автолайфа биё. Агар омада наметонед, дар WhatsApp нависон, каталога равон мекунем, зинда бибинен, доставкаш мекунем, мерава. Саломат бошен, худованди меҳрабон ҳаматан нигаҳбон бошад. Хапем бародарҷонои ма бемвечара ҳолати беҳтаринаш. 2015 сол объёми 2 дизел. Олачан як не хеле машина. Ҳамаи наворатош кор мекунад. 4 та балоншам навай. Свеча хайхтон дидистен. Оз як ҳолати салоншам мегирам. Тамошо кунед. Ин даро электрон. Табагрик дора. Коробкаш автомат. Монитори заводской ҳаст. Ин гефен ҳолач. Кондиционер ҳамаи наворатош кор мекунад. Лукам дора. Не лукше. Ҷа тайрифка ҳамаш ҳаст. Қафуда поликои тарид. Қаватаи ва кори кожа ҳамаи наворатош. Қойдавияи машинчара. Ягай қафо мегиримаш, тамошо кунед. Ҳолачан як. Ягай парао мегиримаш. Нархш чанд қака? 170 та. Номерот ҳаста ҳамҷо ака? Номерот табугу 003 11 47 51. Кома номеро акара мемонад. ҳасоида ки маъқул мешавад бародарҷоно. Бисёри бародаро хоҳиш кардан, яъни барои шумо аст. Мерседес E-класс бародарҷоно, тамошо кунед. 2007 сол объём 7. Коматаки мошинчара бинен чӣ хеле 4 та балонш навай. Свет сафед 110,000 нархш. Ози ман майҷоша камера мекунам, касоида маъқул мешавад. Номеро яка ҳаста. Занг бизанем, бо барои шуморо пурратар маълумот мета. Ҳолати салон. Мезгарем ба ҳолати салон. Ина дарои электрон. Сиденьё лифтон. Ина якай коробкаш автомат. Кондиционер ҳамаш кор мекунад. Нигаҳ кунед 242,000 пробег дора. Ина нигаҳ кунед сиденьё кожа. Оз ягай қафо мегиримаш. Ина якай ҳолач. Ина ҳолати даруни салонаш бародарҷоно. ҳамаи наворота ҳастай. ҳамаи чӣ кор мекунад. Утилизатсия кардагияи ҳамаи чӣ дора. Оз ягай параро мегиримаш. Тамошо кунед ҳолача. Номеро якаро ози ман пеш мемонам. Касоида маъқул мешавад, занг бизанед. Бо қайтон муомила мекунад. Номеро яка 95 10 50 00. Ина тамошош кунем бояд биргам. Хуб ина бародарҷоно, як Camry дигар 2011 сол объёми 2.5 қатъиш 19. Тамошо кунед қоматаки мошина чӣ хеле. Лук ҳам дора, 4 та балон нав, ози ҳолаи салон шама мегирам.
тамошо кунед. Анаи ҳолати салонаш сери кожа ягон ҷош хеле даридагӣ ягон чӣ надорад. ҳолатҳои кожаша нигаҳ кунед. Видеодам худаш маълум ай мошинча ки тоза ҳай. Оз як ай пешам мегиримаш. Ина нигаҳ кунед. Иҷаш обшивкаш бо металлик дорад, чихе базевакай. Коробкаш автомат, монитори заводской дорад, кондиционер ҳама наортош кор мекунад. 4 дар электро, мултирулам дорад. Лукам дорад гуфтем. Ина ҳолати сидениёш. Оз як ай пешам мегиримаш. Ина ай пеш. нархш чанд қа гуфти ака? 138 бо муомила дорад. номерои телефону 100 01 70 70. хуб, ҳамн номерои акара ман мемонам. тамошо кунем бародарҷоно. кумушки маъқултон мешавад, занг бизанед, бо қайдтон муомила мекунад. ҳамин Camry 2 ҳамаш барои шумо ҳай. ҳолатш қафоам тамошо кунед. мақсад ягонҷош задагӣ винкод ҳамаш ҳаст мегардад. барам бинам устода лубои ҷода мошин ҷобгӯ ай. қапем бародарҷоно, Kia Sportage бародарҷонои барои шумо ай. бисёри бародаро хоҳиш карди буданд. 125 000 нархаш 2011 сол. объем 2 2013 2013 сол. ина 4 та балон нав свеча хахтон дестен. ози мая ҳолати салонша мегирам. тамошо кунем бародарҷоно. касои даки маъқул мешава. салони хеле серия. сидениё ягон ҷош хеле даридагӣ ягон чӣ надорад. объеми диққатӣ. ина ҳолатша тамошо кунем. коробка автомат, монитори заводской дорад, кондиционер ҳамаш кор мекунад. 4 дар электро. оз як ай пешам мегиримаш. ина ай пеш. ина ҳолати драни салон. ова як биё бигиремаш. ина нигаҳ. ҳолати мошинчара. номерои акара ман мемонам, занг бизанед, қайдтон муомила мекунам. оз бе номерои телефон табгӯ ака. 97 07 97 75. хуб, ман номерои акара мемонам. касои даки маъқул мешавад, занг бизанед, бо қайдтон муомила мекунам. мошинчара ҳолатча бухтум да видео пра дидестем. у хой давия ига ҳама ҷоша гирифтам. Hyundai Avante бародарҷоно, вагон 2016 сол, объем 1.6. тамошо кунед состояние мошинчара. Спорт. 4 та балон нав, вагон ай мошин мақсад турбо 1.6. ина ҳолатча тамошо кунед. свеча қайхтон да видео дидестен. ози ман ҳама ҷоша видео мекунам. ҳуҷҷат тайинровка утилизатсия дорад ака? Фақат таъмири вагон ай, ҳуҷҷат солона утил дорад, ҳуҷҷати солона қатъи утилизатсия дорад, тайинровка надорад. ози ҳама ҷоша мегирам, тамошо кунед. ҳолатча нигаҳ кунед. 4 та дар электро. сидениёро бинед, спортивни дизайн. 157 000 пробег дорад. автомат, старт-стоп, монитори родной худаш, кондиционер ҳамаш яхай. лукам дорад. ягон спортивниш. и хеле ҳолатш кам ай да бозор мақсад. ҳамин барои шумо ай бародарҷоно. ина ягон ҳамаш кор мекунад. мошинча бе камбудӣ ай. оз як ай қафоам мегирамаш, нигаҳ кунед ҳолатча. нигаҳ кунед.
нарх чанд қайрака 143,000 сомон бо муомила дора. номеро якара ман мемонам, занг занин ҳатман қайтон муомила мекуна. турбо номерот ҳастая кам пешна номеро този ман мемонам айҷа 4-0-19-493. айна бо хитон диден ҳолати мошина. хобина бародарҷону электромобил аён нест барои шумо 2024 сол нархша 145,000 мешидагиш мега. тамошо кунем бародарҷону ғулатча касои да мақбул мешаванд. номеро якара мемонам, занг занг қайтон муомила дорам. бози аз салонша мегирам, тамошо кунем. даро шавӣ кака ина ҳолатш 4 дар электрай. ина нигак сидениёи хеле кожа, коробка автомат, монитори калон дора. ина нигак мултирул кондиционер ҳамаш кор мекунад бо плюсию панорамаи болош. нигак не ҳолатша бародарҷоно. ози ягай қафо ҳам мегирам. ози ягай қафо ҳам мегирамуш бародарҷоно. тамошо кунед. ина ҳолати салонуш. ина барша мегирамаш. касои да мақбул мешаванд. номеро якара мемонам, занг бизанед қайтон муомила мекунам. номеро яка 31-44-21-42.